Ҳамин видео баромада бошад, значит коля кидачи, суми коля нест. Ягон казалуқа нест, на Бобоҷон, на Абдуҷаббор ва ғайра. Ина додарш дар миҷа ҳузур дорад. Ман бовар намекунам, балки аввал охира ваъдае. Буру бам боша пик мемонен ридагия намаки. Ман я бачам гуфта ки кафе Душанбесити падар мамонем, Россия ини оилама. Морам нияти дорам ки ҳаму коля бироя ку ҳаму сум ош шава, ҳаму комеда ҷамъ шида гия ку ҳамаш да ош шава. Оҷи комла бача мега ки ягон дашта бовар намекунам, дадаҷон худтон адвокат гирем мега, ҳамин пула натял видеошона буро. Ман месӯзам, ва дигари мая, ва фарзанди мана. Ягон кас чени ман намесӯзам. Иҷа ҳам халқ мехезака, ҳам ака амният мехезака. Я звонок катифайро чо мекуна ҳамаша патин барои ки иҷа миллион омада гия. Инам имрӯз вохӯрӣ доштан адвокато қати ҳама чизошон қати вохӯрӣ доштан. Ман имрӯз бачаи ман адвокат надора омадам. Худам ба воситаи худам ку барвақт бачаро мебировардам. Яшеда занг мезанед куҷодай куҷоши чӣ ба набировардинаш? Қат кесем сабр. Иё мага ваъда мемедода ва хонаву дарма фурӯхта меомадам ба ҳама ду хонаи сексия мефурӯхтам. Меомадам барвақт бачаро мебировардам. Сум дар картаи хитон ҷамъ шид. Бале алҳамдулиллоҳ. Сум дар дасти хитоне бародарам. Бале. охи нози худат адвокат дар кора мегӯ ки ман тоҷикистон пул ташкил кардам 300 000 дига. Ҳамира интизор бидем. Рустам Ашуров баргашт. Проекти Чахчах гапучап сезони нав. Темаи имрӯзаи мо суми коля таҷик куҷо шид? Рафтем. Спонсори ҳамин видео Lead Energy. Бамаза дар тамоми мағозаҳои шаҳри Душанбе. Сари аввали моҳи октябр бародармо коля таҷика ҳоҷи Комрона гирифтан. Шав катиянаи бародармо буд, номаш Некрузай. Саҳар коляра мегиран, и связда наметуна биромада, мада занг мезана, пеши ман мебоя, мошини ма кати мерем янгара, яъне ки зани коля таҷика ай хонаш дад мекунем, мегиремша, документоша, ЗАГС ҳамаша мегира, мерем мошини ма кати ма и янга. Рӯзи аввали қапидагишон мекоҳемшона чанд адел мерем, баъд яке аз аделҳои коктейлникда меёвемша. Правилно? Бале. Баъд аз он мебиёем. Некруз Бобоҷона занг зади? Бобоҷони 88 занг зад. Гуфтем ки бо мо ки кади Комрон кати коля кати чӣ будем? Связда будем, тишина чӣ кардани будем? Чӣ мегам? Вообще видео ягон чӣ кардани набудем барои ки худмо ҳал кунем. Лекин Бобоҷона гуфтем ки бародар инами номеро дай, инами аддел дай, фалон. Мо ҷоша ёфтем, Бобоҷона додем. Бобоҷон усаш уже чӣ шид, чӣ нашид, видео кардам. И видеош ҳамаш бе иҷозати коля будай. Правилно? Усаш Некрӯҷон хуш омадӣ брат. Видеора иҷозат будай Рустам. А вақте гуфтан ки карта монем, мисол ҳами барои ҳами кора дидан, ва гуфта картаи зан мамонева. Коля гуфтае? Тоҷикистона Душанбесити отама монем гуфтам. Фаҳмидӣ? А вақти кор хеле видеора навора тамошо мекунем ки хай карта пул ҷамъ кардесиан. Мо ҳам хаб шидем, аяму аввал худатам медонистӣ, мақсад ҳамамон медонистем ки кор ба чӣ дараҷа рай. Як хай омада ина результат ягон 2 моҳ шидина. 2 моҳ шид ҳама тишинае, правилно? Ҳамин дина шав оташ занг зад, соат 3 шав. Отаи ҳоҷи Комрон занг зад. Маҷбур шид занг зад. Занг зад ки мақсад ҳамира то ҳамин чина ягон чора надидан, ягон гап нашидай. Мақсад пеши ҳоҷӣ дуромадам, ай пеши қатиш суҳбат кардам. Ҳами гуфтанд ки ҳами пул ҳозир дар дасти мо нестай, то шудои мардум фикр накунанд ки пул ҳамаш дар дасти мо анам. Мисол мо кори моро ягон кас пеш бурдистай. Нигоҳ ка, короткиш мегирем, нигоҳ ка брат, короткиш мегирем, нигоҳ брат. Ҳозир ту гуфтаст ки отаи коля пеш ҳоҷӣ дуромада, правильно? Бале. Ҳоҷӣ иҷозати ҳоҷӣ кади, ҳоҷӣ ҳам каждад маҷбур шид
оташа гуфт ки занг бизан Рустама видео кунад. Яъне ки ин видео фақат ва танҳо иҷозати Ҳоҷи Комрон ки дурун даштага иҷозати ҳамун кади буромадеста. И якум момент. Картаи кира бад мондан? Картаи Абдуҷаббора. Абдуҷаббор ки мешава? Даям як мақсад шиносам хечхе Додархон бигем да Додархони ам. Уна дар видео яке аз онҳои ки яке аз 6 нафароне ки хеле истуда будам ма додаршам картаи ҳамура монда. Оҳо, бале. Бас суrat ча мемонем бачака. Бале, бале. Картаи ҳавая мо. Тамом. Бояд иҷода мақсад хатноз бо чизи картаи вара барои боварии хорошо ва кия додараш гуфтагия? Додараш гуфтага не ба мешинохтаги ма ки ҳоҷи додар надора. Додар надора, ака надора. Мо пеши очаш рафтем, дидем ки очашам подтверждат кард ки надора, правильно? Мақсад ам чанқа пеш буд рафта. Я мо зиёд шидаги будан, гуфт телефоном ма ягон кас ҷавоб наметия каручи. Бале, бачако ина даёдам зад. Пеши модари Ҳоҷи Комрон рафтем, хабар гирифтем, мега 3-4 рӯза мега ягон кас алоқа неста, на Бобоҷон, на Абдуҷаббор ва ғайра ғайра ҳамун темада коме ҳаста, ягон кас ҷавоб намеда. Бародар, ман трамхе мегум да брат, нигоҳ ка, ту ҳуқуқи надорӣ ки модари Ҳоҷи Комрон да ҷавоб нади, барои ки ҳама надежда шумо дар одами наздиктарин мисол яъне ки ай пеши мора модари Ҳоҷи Комрон занг зад на бардошт, не ки майли и совпадение. Баъд аз он бо чанд бори дига падараш ка дига задем, правильно? Сабр мо то охираш дад кардем ки ҳози видеои мо айни замон ягон каса тӯҳматкунӣ хурдӣ ҳалол ҳаром эхли тема дамон нест. ҳози мавзӯи мо коля таҷика буровардан. Падари Ҳоҷи Комронро занг мезанем, брат, гапа кам мекунем, ҳама фаҳмед ки ҳамин темара мо сар кардагем, не ки даже ма блогер шида ҳамин темара раскриват накарда будам. Агар ма да ҳамин даркор мешид давно мекардамаш, не ки ҳози ҳоҷида занг мезанем. Падари Ҳоҷи Комронда. Салом алейкум. Амак чхеле? Ҳози. Инамиҷа Рустам қати мақсад ҳавая я фикр кардем бини чхе чид. Ассалому алейкум Ҳоҷи боба, овози ман мебиёяд? Шумо соз хуб тенҷ, номи ман Рустам. Шумо соз хуб тенҷ? Тағоҷон, як секунд, амакҷон, пеш аз суҳбат мора сар кардан, як илтимос доштам, як савол доштам. Нигоҳ кунед, ҳозир шумо запис рафтастед, инҷода камеро ҳаста, яъне ки Ҳоҷи Комрон, шумо диден иҷозат дод ки ҳамин видео шава, ҳамун иҷозат кардем, мо сар мекунем видеоро. Ина марҳамат. Бале, бале, тамом. Ба ҳазур гап задам мегам. иҷозати писарам кати ман ҳамин бегайна вохирӣ дорум ҳозир мебиям ҳамин вохирӣ ман нашр видеоя сар метие барои ки ягон кор результат накард фақат баъдая ҳамин бачаҳо даводав кардем мана Рустаму Бобоҷону мегам даводав кардем пула додагем аммо одами пула гирифтага ина ҳозир пеши ман омада сай мақсад ҳозир мебиям қати ман суҳбат мекунам ҳозир ҳамин ҷода неки ман бовар намекунам барои ки аввал то охира ваъдая аямо аввал фақат ваъда шидеста. ҳозир амак шуморо чӣ гуфтан? ҳамин рафте Москва, шумо да чанд сум пул додан да дастон ки шитоби барои бачатон бояд даводава кунед ису усу рафтантон? ман омадам ҳамин Бобоҷони ино кати шистам суҳбат кардам гуфт ки падарҷон кора дидасем гуфт мана дар дурнуш ҳамаш кати оли вохирӣ мекунем мешинем запись рафтеста, я? Запись кун. 250,000 дор ҳисоб китоб кард расходия навистагӣ буда копия кардам он мақсад илоша кардмон оли нимиш дар дастшай пул истодагия мега амоната тин ба тин месупорам мақсад илоша гап зад ки як тиниш мада дар кор нест ҳаққи ҳалоли ҳаваяй то охира дабартум гуфт мақсад неки дабармай неки ман бовар намекунам ки ина сари суд рафтам дида адвокат набуд мақсад у одамо гуфтем ки ягон адвокат
Абдуҷаббор қативо хурден? Ман Абдуҷаббор қатиям нав гап задам. Ҳами амак як савол тимтон амҷада. ҳами вақте ки ҳами пула ҳоҷӣ иҷоза дод ки мақсад видео кунен, пул ҷамъ шава, карочи ҳамира чӣ бад дар чӣ хито намонден? Картаи хитона ёки оилаша намонден? Мақсад вай Абдуҷаббора мондагиен картаву ҳамида худ дарак дошти в курси буди ки ҳами кор ба ҳами дараҷа рай? Мақсад ман дар Тоҷикистон будам. Ҳана я бачам гуфта ки картаи Душанбесити падар мамоневу Россия ини оилама. Хай акил монде. Мақсад монден баъди мондан гуфтам ман гуфтам дигар чӣ фоида дорам? Правильно? Абад Додархон чай. Абдуҷаббор додархони ҳамин Ҳоҷӣ Комрунай. Хай моям падар мегӯяд. Ҳамин ваъдаам медод, чизе ки давай ваъда медодам, вай дама ваъда медод. Ман хезм биём гуфтам, аввалда негуфтам, надиё гуфтам, ин рӯз пада хабари хишай. Дига охирон 16 числаям ман чирог мондум шона, пага захестум омадам. Мақсад фақат ваъда рафта, то ҳозира ваъдая. Амаки, як савол. Дар дуруни ҳами 2 моҳи ки сум ҷамъ шидагиай ва Ҳоҷӣ Комрор дар дурунай ай ҳамун вақт ягон бор хизмати молиявӣ шумо да кардан? Шумо да модари коля да ягон сум пум роӣ кардан ки яъне ки расход патво ҳамин вақт мисол медонам ки ҳамун сум мисол омадеста барои ҳоҷӣ роӣ кардаст ҳамун халқ. Мисол ҳоҷиам бовар кунед, ман хиёле намекунам ки ҳамун бачаҳо то ҳол хиёл мекунем ки ҳавоё ҳаракат кардастиянд. Ба гумони ганда намерем. Иншолло худои куна ки ҳавоё буроранд, айқафои ҳамин шида бошанд. морам нияти дорем ки ҳамун коля буроя ку ҳамун сум ош шава, ҳамун комеда ҷамъ шидагия ку ҳамаш да ош шава. бовар кунед, коля мебуроя, бо ризқи хича меёва. Просто бале. Дада син. Мақсад пурсиди ки фарзандош да, мақсад ина ҳафтум фарзандша ҳафт фарзанд дода, ин Москва ба сетая. Ҳамин Москва будагиш да 70,000 то ҳамин рӯза додагия фарзандош да 70,000 ҳамия айкартаи худаш снимат кардагия кадомиш фаҳмиди? гуфтамуш снимат кардагия айкартаи худаш 287,000 бачава снимат кардагия 300,000 дига оилаш гирифтагия филуси 300,000 гирифтагия ки кадвакад мегирем, кора пеш мебарем, мемуровем. Савол пеша айзанаш гирифтам. Ай эко гирифтам. Ман як кило шакари шумо дар кор нест, ӯ дар кор нест. Ҳамин бачаи манам соҳ саломат бироре, чизи ҳаст неста айкутон. Ҳамин хел сухан кардам бобоҷон да. яъне ки яке аз ба ғайр пул ҷамъ шид. ба ғайр аз пул ҷамъ шидан ман ҳамҷа шавҷа ту медонӣ Не, мисол ба ол савол пеша ба ғайр пули ҷамъ шидагӣ. ба ғайр аз чиз 300,000 янга рафтагиай в курсе ҳо 300,000 янга бо яъне ки коляра сумша хичам гирифтагиам, правильно? Аш бу 200 чанд ҳазори бигир. Снимат кардагиам 287,000. пули ки мо ҳаррӯз роӣ кардем ҳоҷӣ бачам да ки мақсад ки ягон бинӯзатса нашавада. Амаки нигоҳ кунед, шумо барои чӣ ҳамин вақте ки коляра қапидан ҳамон вақт сразу нарафтену ҳозир рафтем, вақте ки уже дер шидест, вақте ки уже время сахти баъд қимат шидагиам? шумора гуфта буданд ки ҳоли на ё мо худмо ҳал мекунем, правильно? мо ҳал мекунем, коро туғри шида омадаga ин ҳафта одамизод чикарай шириш хон бурдаga мо бовар кардем меояд. Ина ин рӯз пага ваъда додам, баъди омаду мегӯяд ки ай боло мо да ваъда додам, мо шумо да додем мақсад. Ина агар дастури ман шумо бошед, баъд барои аввал пули ҷамъшудагӣ савол пеша чанд ка пули ҷамъ худ диди мақсад ҳисобот. бале баъди ки дига ай омади буромада худам хестум омадам. Мевестаман дар дуруни ҳамин корам рафта омадам. Ина адвокат ин рӯз бояд гирумад, хай рӯзи
دوشنبه خودت اومدم بچه‌ش دیدی هوای چی شب تمام فامیلی چند میگن در ویدیو همین راست باشه بگو میخواد سوال کشم میگن خودش با آدم یافتای گفتن که همه آدم را بروه مرا میبروه یا گفتن ما آدم یافتای یعنی که گفته ما خدمو کرده استیم گفته правильно انا که نگاه کنید این جهاز با گاب خیلی میره اما که همو بچه‌ها که برادران که دور نیستن که هوای دا باور کردم مثلا هم کارتاشون آمدیم هم عقفای کار رو میشیم چه خیلی سوم جمع میشوه یا در کامera برآمده در همه جای ویدیو میشوه در همه جا کارتا مونده میشه سوم جمع میشوه لیکن عقفای همین کار نمیشوند همیش کم درک علاموار نیست برای که او بچه در درون مثال با امیده که همین یک کس نه یک کس چی کرده است اینا من خیال میکنم ای روزی که نه یک هفته 6 ماه همونجایین ای همون روز خیال میکنم کم کم فوی همی بچه‌تون دویده استین من خیلی میکنم برای که وای جگرتونه وای ایختونه وای اگر همون سوم دکسه شما میشید شما ایو سوم مثال لیوی پیوی نمیکردین برای که شما برای فرزندتون کرده استین دبولش خوش میکردین و مثال ترتی نمیکردین فهمیدین حاضی من خیلی میکنم چیست برای همین بچه‌ها این بابا همین در ویدیو چند آدم بود که عبدالجبار بابا جان با یا برادر دیگه همه آدمو برای پروست ای کار ایامی بازی برآمده رفتن شما در اچوتا باید بسپرن فلانسون آمد اینا پدرجان میگیره شما کتی رشد میکنه همین کتی ای او چی میگه قاق شده برآمده میره همه قواریان دارن برای که سوم اوجه آمدگی سوم گیجو دای همه قگب اما کی فکر شما از چند قبل پول جمع شده اگه خودش میدونه همی آمد همین اوجی کنون بچه میگه که یک روز داشتم باور نمیکنم دادا جان خودتون ادوکات گیره میگه همین پولا نتیان ویدیو شونا برو همین توپ فقط بگه ها پولا ندادم ویدیویا سر میتیه دیگه یک روز زنی خود نیست من خودم چه حرکتی دارم میدوم لوبای جوش میرم لوبای تشکتی گام میزنم من خیلی فکری تاس ندارم که مقصد که ترمز کنم اما بله اماکی جان نگاه کنین یک بار دیگه با اجازت شما این ویدیو میبروید نه که اگر ویدیو بروید شما میدونین اینو در چه خیلی پرابلم میشه این اندک نیست مثال کال یگان خی بچه پرستوی کمبغل نیست که سومش جمعش کردن هم وایرا چی کنه ذکری ورد اینجا هم خلق میخزه که هم اکا امنیت میخزه که دیگه زبانو کتی فایرو چون میکنه هماشه پتین برای که اینجا میلیون آمدگی او برادر درون در خواه ایرا جوابگاریش سختی بد میشه برای که پیشکش عبدالجبار ایبان گرفت داد مانده ایدی رسیه فقط 4 میلیون 670 هزار چند 4 میلیون 670 هزار کارتای زبری عبدالجبار آمدگی پرایویل نه تمام انا که نگاه کنین با دوشنبه سیتی ده آمدگی او را اولی حساب کردگی نیستین نه بله انا دوشنبه سیتی چی کارتای که بگو ایشان پس رسن مارم با امیدم که همین ویدیو نبروی اماکی مارم با امیدم که همین زنگ بزنید به که کار حل شد بگی برای که اماکی کو ما تا همین وقت ما خدم بلوگ گیرم تا همین وقت 2 ماه پیش ما همین کار ایسرش بودگیم بعد وایدا پیردوت کردگیم ما بلوگ گیرم اگر همین را رازدوبت میفورید ما داونو میکردمش ما مدار 80 ساله دارم علی بچه من کلام کردگی نه شب اوای نه روز اوای میکنی کامپیر یک تا بچه پرایل اناکی نگاه کنی اماکی یک مومنت دیگه همو نمجا من همگی 2 فرزند دارم یک بچه و یک دختر فهمو اناکی یک سوال دیگه اماکی نگاه کنین عبدالجبار کارتاش ده همو قسم آمده پرایل نه 4 میلیون 670 گفتین
анаму пул ина нигоҳ кунанда я момент аст амаки ҷон ҳозир агар просто тасаввур кунем логически агар чӣ кунем ҳамун хича додараш гирифтагия правильно мо вақте ҳисор хонаи коля рафтем модарашка тишиштем коляра гуфт ки чиз Абдуҷаббор ами ҳар рӯз хонаи мада буд хонаи мада мешиш мехез мехӯрд таи бачам дам ҳамун Абдуҷаббор чихе позволят кард худашда ки ай карташ ҳамун қасума бурора бита ва отчет надошта боша у одам ва мисол агар мисол гуфтез ҳозир мо то охира фикр то охира умед мекунем ки ягон кидачигӣ нашида боша вале агар ҳами нияти кидатам дошта бошанд ҳамон Абдуҷаббор намега ки бачо бесен и бегона нестай и акай май и бовар кадай ки ма картаи мада чи ма пеши халқ биромадам додараш гуфтам ҳамон ақлан я сухан намекуна Абдуҷаббор ҳозир ака Абдуҷаббор чӣ гуфтеста дар бораи ҳамин масъала мега ман мега чин ба тин споидагим дар рубоҷу ҷавоб мегу мега дар кору мега ягон ҳаромхӯрӣ накардем мақсад ҳамаш қоидавия вақте ки ман савол додум ки распечатка шуа шаши чандай меган чору шаши чандай и переходу доходи ихеухе гуфтан ҳоли ман дар ин бора чӣ накардам ман фикри пул кати омадагӣ нестум рустам бале бале ки бачам буроя ман гуфтум бачам буроя пул мондагишам айбитон чӣ корӣ мекуне Аллоҳ медонам худом ман фикри пул кати омадагӣ нестам ман амрӯз бачаи ман адвокат надора омадам чиқа фаҳме чӣ меган се та адвокат чиқа гуфтанд се та адвокат кор кардестай ижда додагем ур ҳамун 2 миллион киҷо ҳамун қасума гирифтагиан адвокат нагирифтиян ҳозир шумо рафтен яъне ки бо я адвокат дига гирифтем правильно адвокат гирифтум рафтум ордер гирифтум бачам айдурам отказ кард гуфт дада ва ёдам ман гуфтам одами мана қабул накарда худшон одам ёфтам дурӯға мега гуфт видеошона сатте як мошин мега видеои ваё сатте ман тоқат касем ки аваё яки рост меган ҳамеша бачам гуфт ки охирон бор қатӣ падарҷон гап намезану мана бовар накунӣ видео накунӣ гуфт ман гуфтум хоб бачам охирӣ дорум маҷбур шуда охе амаки маҷбур шудаги одам ҳозир ман шуморо гӯш кардестам аки дурӯғам нашавад пашми танам хез барои ки ӯ бача ба умедай охи иҷада бо яхе одам охе ака ман намедонам уже иншолло амаки 100% мешавад иншолло все равно умед мекунем ки бара гӯш кун рустамҷон бачам худаш адвокат ё бачам худаш як одами лула ё одамуш ё мана гуфт ки ҳамин рӯз пулакин биё 300,000 мақсад 500 тае гуфт лута мегирам да ята барои узбек бача мақсад 200,000 дар киса мондагия 200,000 гуфтум қабул накард 300,000 дига ман маҷбур шудам Тоҷикистон ташкил кардам мақсад ташкил кардам ки ҳамин кора топагаи дигар тайёр кунем ки яки субут нашавад мақсад замин ма фурӯше гуфтам ҳозир ҳамин фикр ҳамин ки ҳамин рӯз ҳозир охирия ман отказ мекунам ё гуфтан отказ шуд протокол мегардонем метиҳем агар гардонам тия мақсад давода нагардонам пулшона ман фикри пули ваён я халқ медонад ҷавоби савола кати халқ мекунам яъне ки независимо от всего шумо сум айваё талаб намекунед аммо сум чӣ хеле буд мемона бачаи ман кани саволи шумо фаҳмо саволи ман ки ҷавоби пула худшон бад метиҳанда ҳозир мега ки бобоҷон мега ки пул дар дасти ҳамин одаме ки ҳозир пеши ман мебере ним соата як соат охирӣ дорем охирӣ пагада буд бо ирӯз шуда амаки ман шуморо як гапто мегӯм ҳозир грубан боша пик мемонен ридагиян амаки ага ваё ай ситуатсия агар барое ки амаки нигоҳ кунед ҳамин ягон кас гудак нестай ку марам шуморам ҳеҷ ка гудак нестай вақте ки 4 миллион 5 миллион дар картат сумия ку чашмо ҷекпот мезана фаҳмидестен ӯ сум иҷа мерава и сум уже дар дасти чанд одамай фаҳмидестен
иш бо агар инора бо агар расход карда бошанд ира бо аз ҳозир мисол кофтетан ҷамъ кардастан ин кора палибом ҳал мекунанд наси боша агар даже сумшам ҳал кунанд не ки иҷа мо ҳозир вақт 2 моҳ мора сарф кардем яъне ки 2 моҳ мора просто так гузаронем ба умеди бачако шида сабр кардан рустамҷон ман дар ин 2 моҳ ман ҳамун гапи бачам мондани бачам гатику худам ба воситаи худам ку барвақт бачама мебировардам ту бовар мекунӣ ҳо конечно агар шумо ҳамун рӯз агар дар картаи шумо мисол сум меомад ё ки даже дар абдуҷабборам бошад сари ҳамун рӯзода я ҳамун ҳафтода мерафтин агар ку шумо дафига кор мекардем может уже мебировардем ҳо и варианта ма уже айсарам гузарондагим бале барои ки шумо барои фарзанди хитоб мекунед ҳозир чӣ мегӯянд пеш чӣ хел гап буду ҳозир чӣ хел гап аст ҳозир шумо дар ҷо истодагин дар ҷо истиқомат кардастин ягон шароит кардантона бачако хай на бародараш падараш омада ҷураш не додаш не падараш омада ягон условия ягон хизмат ман ягонта шароит накардай ман ай худам намонам ай фарзанди худам намонам ай ҳамо дурун мана бачам шароит кард ай дарун ҳама тарафа мана инанҷа мошинам додагиай шофёрам додагиай худо муша дароз куна худо ба вақта мушкилиша осон куна ман ай фарзанди худам надорам ай ягон каште ма ягон саволи конкретни дига дошта бошед амакиҷон шидагане саломат бошен як бори дига ина ваъда метам ки намирӯз ҳами 2 число ё ки 1 число 1 числора видеора запис кардем баъд аз овозам омадаста 1-2 баъд аз оне ки шумо рухсат метиҳед видео мебурояд просто тапа тайёр карда мемонем тамом видео амонатӣ дар дасти ма иҷозати шумо кати видео меравад рустам гуфта буд правильно некрӯз яке гуфтем бо ягон чиза ҷазир накунем айҷа видео кунем яке уҷа кадеста бошанд ҷазир накунем гуфта сабр кардем ҳо бале яки коли юам давода касет иқа меҳнат юа барбод натием ана меҳнат ю бози ман охирон ама галавашон омада гилавудешон ама одаме ки 2,920,000 гирифтага бози худиш дар ман алоқа биромад ку охам ҷояк саволи дига пешам ямаша рустам накард барои ки ман дина ю кати ҷанҷол кардам то ҳамин хавақ связ намебиромадан то ҳамин хавақ связ намебиромад ана иҷа савол дига теша 4 миллион амак иҷа да мақсад айсар занг зане амак ами суми ки ҷамъ шидага гуфти 4 миллион 670,000 ози 2 миллион кина мисол 3 миллион шада ҳисоб кини асал ништа ки ҷое ки штоби шумо 250,000 додиантона дига барои адвокат пул намераса охи нози худат адвокат дар кора мегӯ ки ман тоҷикистон пул ташкил кардам 300,000 дига охи пул мақсад ё ҳамон одами ман мега ки адвокат дар кор нест гуфтай яки ман гуфтум бё ман одамот кати магам охирӣ гуфтум ку ози медия ман ҳавай гама ҳавай аспети ҳамон одама метиём мақсад ки қасаму нома метиём мегум паспорта бё ман сиёмка мекунам айвегали худмон будай ҳамин паспортша дод сиёмка кардум бовар мекунам накард агар мегум ҷавоб мегирад кору иншолло ҳама тарафа катиш гап мезанам хай тамом амак агане амак мақсад гапа кӯтоҳ бигирем хай бо чизе мешава мақсад бо алоқа мекунем
همون چیزای شام آماده. پنات به خدا آمد آماده. شد خداوند برای کار کند یک خدا نگهبان همه. رحمت آمین شب سلامت از بچه ما بروید. انشالله میبرویم انشالله هر یک آدم دستش جواب میگیره این کاری خطاگی اکنون ما یکان طیبه گناهکار کردن نمی‌کنیم. بله بله همین آدم احتمالای آغازی ما بینو کنی چی میشه تمام امک علاقه داریم بو بعد درخشون دوگویم که همین بچه من دستگیری کرده آغازی اگه همین آدم بینم کنی چی میگه راست میگه یا دروغ تمام چیزی شد با زنگ زن مادا مقصد همین شما همه زن میزنم سپاده همین که زن زدم ویدیویا سر میتره تمام دیگه همه دروغ خرسان میشم تمام اکا تمام ما خدمت داریم اکا که من در یه هفته ای فکرم مونده شدم قطعیو بعده یمیوده همسته تمام امک تمام انشالله کو بینین کو چی میشوه کو بیان چی مسئولیت میشوه بعد با زنگ میزنم تمام جمع بسگن خدا برای کار کند بیا آمین گاب نیست آمین پنات به خدا آمد مالش خب مال بچه ها خودتون گوش کردین خودتون تماشا کردین خودتون فهمیدین که با اجازت کلا یک ماه پیش پدرش گفتگی پدرش ما که علاقه دا بد نه که تا آخر ما با امید بدیم و تا حال هستیم پاک همین ویدیو برآمده است حالی تا حاضر ما فکری همین ویدیو را برآوردن نداریم نه که آتش уже расчетош гирифтаги уже время нест в общем ты чӣ фикр дорӣ нами фикртан хеле кӯтоҳ кибратан ҷамъбастш мекунем خیلی فکر مونکن همین مقصد چیزی بود اوزی همش گپ زدیم یا جویا مقصد خیلی کو بخچان چکو میکنن همین گپ در سر اوتاشه анаки фикри ма муҳтарам бобоҷон абдуҷаббор ва онҳое ки дар ҳамон видео буден мисол видеора ошкор карден темара ҳӯй карден шумо айни замон именно ма ягон намуд претензия шумо надорам ай хотире ки ма уверенем ки шумо дӯсти ҳоҷи Комронен лутфан ҳамин кора просто ҳал кунен бобоҷон ту фақат ира ҳал карда метавонӣ бовар ки шумора як моҳ пеш мо видео карданӣ будем не ки то охира ждат кардем бачаҳо коми ҳозир ҳамин видеора тамошо кардед ҳамин видео биромада бошад значит коля кидачи суми коля нест падари коля таҷик ҳоҷи Комрон айни замон дар Москва айқафои фарзандаш худаш лично давидестай 250 000 обши сумаш додагиян бо ай суми худаш ҳозир адвокат гирифта айқафои кори бача шидестай 284 000 гиҷоши тамом в общем давай может бодоим сем час хай чӣ бугум дига братан